هذا النور شفاء صدور. Муқаддастарин калима Худо, поктарин калима виҷдон, сахттарин калима ҷанг, ҷаззобтарин калима вафо, зеботарин калима ишқ, талхтарин калима танҳоӣ, зеботарин сифат саховат, зеботарин амал адолат, зеботарин ҳамдард модар, зеботарин қатра ашк, зеботарин интиқом бахшиш, зеботарин ҷанг ҷанг бо нафс, зеботарин лаҳза пирӯзӣ, зеботарин нома ниёиш, зеботарин калима муҳаббат, зеботарин зинат адаб, зеботарин ҳарф ҳақ, зеботарин сармоя замон, зеботарин аҳд вафо, зеботарин раҳмат борон, зеботарин дӯст китоб, зеботарин оғӯш модар, зеботарин овоз азон, зеботарин некӣ некӣ ба волидайн, зеботарин шаб шаби қадр, зеботарин калом ла илаҳа иллаллоҳ, зеботарин маъшуқ Аллоҳ.